тайёред чизҳои ғайриоддиро фаҳмед ва ҳатто фикри инсонҳоро хонда тавонед. албатта ҳамчун олими англис Пол Экман ки фикри инсонҳоро ҳамчун китоб хонда метавонад расидан ками мушкил, аммо дар ин видеоролик ман баъзе чизҳоро нақл мекунам ки аз худ карданаш хеле осон мешавад. баъди тамошои ин видеоролик метавонед худро ҳамон спецагент ҳис кунед ва дар бораи инсонҳо сирри махфиашонро фаҳмед. дар бораи инсон ҳатто аз тарзи бо даст саломкуниаш, тарзи роҳ гаштанаш, тарзи нишастан ва умуман аз ҳар як ҳаракати бадан чизеро фаҳмидан мумкин будааст. дар асри мо ҳатто чунин маълумотҳо ба мо дастрас шуд. аввал ба тарзи саломкунии бо даст аҳамият медиҳем. ин сир хеле муҳим аст. ҳангоми саломкунӣ аҳамият бидиҳед ки шахс заиф салом мекунад ё сахт ё умуман дигар хел. тарзи саломкунӣ бисёр сирро пинҳон мекунад. якум, бо даст саломкунии заиф. дар ин вақт инсон дасти шахси дигарро бо ноги дастон беҳад оҳиста фишор медиҳад. ин маънои онро дорад ки ин шахс ба худ боварӣ надорад. аслан хоксор асту аз вай гап гирифтан каме мушкил мешавад. қобилияти актёрияш низ паст аст. аз ҳамин сабаб дар бисёр ҳолатҳо самимиянд. дуюм, сахт зер кардани дастон. чунин тарҷума дорад ки гӯё ин шахс беҳад ҳукм карданро дӯст медорад ва ором табиат нест. сеюм, саломкунӣ бо ду даст. ин намуди саломкунӣ ба одамони инсондӯст хос аст. бо ин тарзи саломкунӣ вай гӯё мегӯяд: илтимос, бо ман дӯст шав, ман хеле инсони самимӣ мебошам. аслан чунин инсонҳо дӯстони хуб мебошанд. факт: инсон ба соҳиби дастони гарм нисбат ба дастони хунук бисёртар бовар мекунад. ҳамчунин даст набояд арақи зиёд кунад. ин дигаронро нороҳат мекунад. ва боз зиёд арақ кардани даст яке аз нишонаи беморӣ мебошад. аз ҳамин сабаб агар дастони шумо ҳама вақт арақ кунад, шуморо лозим аст аз муоинаи духтур гузаред. чорум, занҷир кардани дастон. ин ҳаракат аломати норозӣ будан аст. гарчанде соҳиби чунин ҳаракат табассум кунад ҳам, дастонаш аллакай аз норозӣ буданаш маълум мекунад. дастони шахс чӣ қадар баланд бардошта шавад, норозигии он ҳамон қадар зиёд мебошад. аломатҳои дурӯғии инсон. вақте инсон дурӯғ мегӯяд, метарсад ки сирри он фош нашавад ва нороҳат мешавад ки ин ба ҳаракатҳои бадани он ҳатто ба нафаскашии вай таъсир мерасонад. бисёртар инсони дурӯғгӯй дастони худро ба чеҳрааш мерасонад. дастонашро ба пӯшт пинҳон мекунад. асосан оҳиста даҳонашро мепӯшонад ва ё каме биниро сила мекунад. чашмро аз пилҳои набуда тоза мекунад. пӯшонидани даҳон чунин маъно дорад ки гӯё ӯ худро аз гуфтани суханҳои зиёдатӣ худдорӣ карда истодааст. чунин шахс ё дурӯғ мегӯяд ё чизеро пинҳон карданест. ҳангоме ки инсон беҳад дурӯғи сахт мегӯяд, масалан ҷинояти ҷиддӣ кардааст, ҳангоми дурӯғ вай хатто каме арақ мекунад. чунин шахс гирибонашро соз мекунад ва ба худ ками шамол доданӣ мешавад. ҳамчунин соз кардани гирибон, галстук, соз кардани остин умуман барои ором шудан ёрдам мекунад. аз ҳамин сабаб шахсе ки бисёр дурӯғ мегӯяд ё ки ба ҳаёҷон сахт афтидааст, либоси худро зуд ба тартиб медарорад. шашум, бо як даст дасти дигарро қапидан. вақте инсон дар назди шумо худро нороҳат ҳис мекунад, он бо чунин ҳаракат гӯё худро ҳимоя дорад. агар чунин ҳаракати ҳамсӯҳбатро мушоҳида кунед, маълум мешавад ки ӯ шуморо ба худ бегона ҳисоб мекунад ва дар байни шумо то ҳол боварӣ нест.
ҳафтум табассум. ҳангоми табассуми самимӣ бояд дар гирди чашмон каме оҷангҳо пайдо шавад. барои ҷудо кардани табассуми самимӣ аз қалбаки камеътибор лозим аст. асосан ҳангоми табассуми самимӣ бояд дандонҳо тобанд. баъзе инсонҳо чунин самимӣ мебошанд ки ҳангоми хандаи онҳо хатто милкҳояшон метобад. чунин соҳиби ханда аксон инсонӣ боваринок мешавад. дигар намуди шахсон ки танҳо бо лаб табассум мекунанд ва дандонҳояшон наметобад, он қадар самимӣ намебошанд ва аз чунин шахс сир гирифтан мушкил аст, ё ин ки чунин шахс дандонҳои безеб дорад ки бояд пинҳон кунад. ана акнун якчанд маслиҳати психологӣ. якум, агар ҳамсуҳбат ҳангоми суҳбат хеле зиёд гап занад ва шумо ҳарчи зудтар суҳбатро тамом карданиед, вале ӯро хафа кардани нестед, дар ин ҳол кифоя аст дар чашмони ҳамсуҳбат секунҷа кашед. яъне ин чӣ гуна? аввал бояд ба як чашми ҳамсуҳбат нигоҳ кунед, баъдан ба дуюмаш ва дар охир ба пешона нигоҳ кунед. ин ҳаракатро якчанд маротиба иҷро кунед ва ҳамсуҳбат худаш суҳбатро ба анҷом мерасонад ва шумо дар ҳайрат мемонед. санҷед. дуюм, сир дар аввалу охир. психологон мегӯянд ки мо чизҳоро аввалу охирашро дар хотир хуб нигоҳ медорем, мобайнашро бошад фаромӯш месӯзем. ҳатто дар мактаб ҳангоми имтиҳон талабагоне ки аввалин ё охирин шуда ба имтиҳон даромаданд баҳои хуб мегирифтанд. аз ҳамин сабаб чизҳои муҳим ва ҷиддиро бояд дар аввалу охир бигӯем. сеюм, истифода бурдани пауза. барои қадрнок ва маънодор сохтани сухан дар байни гап паузаро истифода кунед. масалан, касе аз шумо шикоят дорад ва мегӯяд: ту моро тамоман намефаҳмӣ. дар ин ҳолат шумо гӯед: ман туро хуб мефаҳмам ва каме пауза кунед. пауза вазни ҷумларо баланд мебардорад. боз барои дуруст маънодор сохтани сухан пайвандаки чункиро истифода кунед. ман туро хуб мефаҳмам, чунки ман низ инсон ҳастам. дуруст истифода бурдани ин сеҳ нисбат ба 100 ҷумлаи дигар қадрноктар мешавад. чорум, оромона гап занед. маълум аст ки шахсе ки ба худ бовар намекунад тез-тез гап мезанад, чунки метарсад ки ҳамсуҳбат гапи онро то охир гӯш намекунад. баръакс тони овози шумо бисёр чизро ҳал мекунад. агар шумо ба худ боварӣ дошта бошед, шуморо нисбат ба дигар шахсоне ки ба худ бовар намекунанд зиёдтар гӯш мекунад. аз ҳамин сабаб оромона гап заданро ба худ шиор кунед. охирин муҳимтарин сир. чӣ тавр дуруст илтимос кардан мумкин аст? яъне пеш аз хостаи худро аз касе пурсидан, аввал чизи калонтар пурсед ки ҳатман рад мешавад. баъде ки ҷавоби радро гирифтед, боз аз вай хурдтар чизро пурсед. дар ин вақт низ рад мешавад. дар охир хостаи худро пурсида метавонед, чунки нисбат ба дигар илтимосҳое ки шумо аз он талаб кардед, охиронаш хеле оддӣ метавад ва дар ин ҳол рад кардан мушкил аст. ягон инсон то охир ҳамаашро рад карда наметавонад.